волида танаш боша пайи тиро рӯзҳои гузашта мондак фақат дар ёди пиро ин ҷавонон намерасанд ба қадри озодӣ ҷавоное бояд дар рӯз резан ашки шодӣ ию набудан ё ки кӯдак бадан надоранд дар ёд рӯзҳоеро ки мардум зор буд барои нони қоб ию ай рӯзе дар ёд доранд фақат сери дидиян ию зери сояи парчам ободӣ дидиян шукру накунен дига дар хоб набинен и рӯзора фахр кунен дида парчами баланди дунёра фахр кунен тоҷике шукру накунен озодем навози тир намерасад дар гӯштон шаб хушлу хобен и парчами ватан и се ранге ки дидеста и гузаштаи мавтай просто краска нест рӯзе барои по берун мондан дил медромад ларзада хуни сирхай осмони сафед рӯи сабзаи сабза мерехта дар ёд надорем мо барои ки тифлӣ буд барои дур кардани иқа азо қаҳрамон ки буд баъзеи мо кӯдак будем набудем баъзеи ту 24 ноябри 1990 иҷлосияи шӯрои ёли хуҷанд интихоб шид парчами наве барои ватан муҳтарам ҷаноби ёлӣ ки президент қабул шид касе ки ба пайи қадамаши ватан ранги гул шид ба зоно зад дар пеши ҳама бусид парчама парчами ватани ҳама вақт сабзи ранги арчама баъд мо расидем ба и рӯзҳо ба и ободӣ баъд мо расидем ба и шабе ки натарсида хобӣ баъди ватан ранги гул шукуфтан гирифт рӯз ба рӯз баъд ма ва ту озод хандида мешинем рӯ ба рӯ муҳтарам ҷаноби ёли раҳмат барои ободӣ раҳмат барои ҷавонием ки гузашт дар озодӣ раҳмат барои итмоми ҷанги бародаркуш раҳмат барои ӯе ки ашки модар ошид хуш раҳмат барои ободие ки ҳар субҳ абромадани афтоб мебинам раҳмат барои хандаи ҳар тифле ки сини падару модар озод механда раҳмат барои дуои ҳар падару модаре ки ба дили пур ба фарзандаш метава ба кор ё ба сафаре гусел мекунад раҳмат барои се ранги пурнурии парчам раҳмат барои ӯе ки зери сояи парчамда нотарсида дари ватани озод мо қадам мемонем раҳмат барои ҳамаш раҳмат барои озодӣ раҳмат барои ободӣ раҳмат барои арақи ҷабине ки баҳри ободии ватан резондӣ раҳмат барои ҳамаш.